Истед, ман кунед акаҷон. Истед, илтимос ман кунед акаҷон. акаҷон, чӣ хизмат кунам? узр ки саломамро ҳам фаромӯш кардам. ҳеҷ гап не. Намефаҳмам. Чӣ шуд? як боро аз кор монд. ман худам ҳайрон мондам. Намефаҳмам. нигоҳ кардам, натавонистам ба кор дароварда. шумо як бор бинед, бо ба ҳар ҳол шумо мард ҳастед, яке мефаҳмед чӣ Майлаш, мушкиле мебинам. шудааст. шумо рафта дар мошин шинед. маълум аст ки хунук хӯрдаед. он ҷо гармтар. ташаккур. ҳамин мушкилиам ҳал шавад, ба ман кифоя. ман 2 соат шудааст ки дар ҳамин ҷо истодам. агар мошинсоз нашавад, маро то шаҳр мебаред ака. ман ҳаққи хизмататонро медиҳам. албатта мебарам. наход ки ман шуморо ҳамин ҷо монда равам. фаҳмо. мушкилатон ҳал шуд. рост? сӯзишворӣ тамом шудааст. сӯзишворӣ? ман дирӯз пур карда будам. ҳеҷ куҷоам нарафтам. фаҳмо. ман барои эҳтиёт ҳамавақт ҳамроҳам сӯзишворӣ мегардонам. ҳозир ҳал мекунем мушкилатонро. биед ман ба шумо кӯмак кунам. не, ман худам. коньяк санҷида бинед. ташаккур акаҷон. муҳаррики камтар гарм шуд, баъд ҳаракат кунед. сӯзишворӣ то нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мебарад. баъд давомашро меравед. ман андак саросема, хоҳарҷон. аз он сӯ ки баргаштам, агар дар роҳ монда бошед, албатта вом мешавем. як лаҳза истед, наравед. як лаҳза истед. ҳаққи хизмататон чанд шуд ака? хоҳарҷон, хизмат ки шуд холисона мешавад. ман шодам ки ба касе кӯмак расондам. ман ба ту кӯмак расондам, ту ба каси дигар кӯмак мерасонӣ. охир ҳамин аст зиндагӣ, хоҳарҷон. худоҳофиз. ташаккур, лекин ман ба ин гап розӣ нестам ака. акаҷон, ақаллан пули сӯзишвориатонро гиред. ман гуфтам ку. охир баъд ин чӣ хел мешавад? ҳеҷ гап не. ту кай ба ман бовар доштӣ? эй афсона не, воқеиятро мешунавӣ. барои ту афсона бошад, барои ман воқеият аст. алло. ташаккур, кори кардагиатро кардӣ. марҳамат, нӯшиҷон. ташаккур. ман ба ту кӯмак расондам, ту ба каси дигар кӯмак мерасонӣ. ҳамин аст зиндагӣ, хоҳарҷон. худоҳофиз. ту
безор кардӣ. Пешат нигоҳ кун. хар ки ҳомилае дар хона шӣ. куҷо кор меоӣ? ман намехостам охир ин хел шавад. намехостам. дирӯз сарам чарх зад гуфта чанд зарфро шикастӣ. имрӯз чӣ? як бор будагист, ду бор будагист. безор кардӣ. ман гунаҳкор нестам. бас кун, гирияро зарфҳои шикастаатро ҷамъ кун. маошатро ки кам гирифтӣ, аз худат гила кун. ман пули майда надорам. барои зарфҳои шикаста. нақс. оҳиста боз нафтӣ. ана дадаҷоным омад. фаҳмидам. ассалом. ҳозир занг мезанам. салом. акам дар хона ҳастан? не нестан. ҳозир меоянд. марҳамат хона дароед. оин хел намешавад. чанд бор омадам нестан. пули иҷораро мегӯед. ҳозир як лаҳза. интизор шав. ҳозир меоям. хуб. марҳамат гиред. раҳмат. салом гӯед. оча дадаҷонам омад. ана дадаҷонам омад. духтарҷони ман. маро ёд кардӣ? дадаҷон ман рӯзат муборак. раҳмат. ширинаки дадаш. раҳмат. биёед ман гирам. ту маро пазмон шудӣ? ҳа дадаҷон, ману модарам барои зодрӯзи шумо торт хардем. рост? оҳо, ин дастархона бина.